дар ин дарс дар бораи омодасозии фазои корӣ суҳбат мекунем. фарқе надорад ки вай фазои корӣ дар офиси идора бошад ё ин ки корхона бошад ва ё ин ки офиси хонагӣ бошад. Барои бисёре аз мардум омодасозии фазои корӣ ин танҳо гузоштани мизи корӣ аст ва ё ин ки стол барои нишастан дар стол ва кор кардан ва албатта ки компютерро бо монитораш гузоштан аст барои бисёриҳо. Вале дар асл бояд ки ин гуна набошад. Якчанд чизҳои дигарро низ ба назар гирифтан дар кор, агар хоҳед ки ба дараҷаи максималӣ дар он рӯз маҳсулнок бошед ва аз коратон лаззат баред. Якум ин ном дорад ҳарорати ҳамон хона ва намӣ. ҳарорати хона ва намиро дар назар бояд гирифт. Дуюм ин ном дорад макон барои симӣ шабака ё ин ки симӣ интернет. Ту албатта ки маконе бошад ки ту компютери худро ба қувваи барқ пайваст кунӣ. Ин ду. Севум ин ном дорад ки албатта ки эргономика ва биёед дар мавриди ҳар як аз онҳо суҳбат кунем. Якум ин албатта буд ки ҳарорати хона. Шумо бояд дар як маконе бошед ки ҳарорат мӯътадил бошад, на гарми гарм бошад ва на албатта ки хунуки хунук бошад ва ҳарорат мӯътадил бошад. Ва ман фикр мекунам ки 22 дараҷа гармӣ дар хона кифоя аст ва ҳам барои компютер ва ҳам барои инсонҳо. Чунки агар ки аз он гарми бисёре бад бошад, аллакай ту дигар наметавонӣ кор кардан ва албатта ки ба компютер ҳам ба дастгоҳи компютер ҳам зарари худро мерасонад. Ва агар ки хунуки хунук ҳам бошад ҳам ин кори хуб нест. Ин як буд. Дигар ин меравем ба чизе аз ҳама муҳим ки ин ном дорад симӣ интернетӣ. Ва чӣ тавре ки мебинед ман дар ин ҷо дорам ду макон барои ҳам сим ки ман онро метавонам пайваст кардан ба интернет ё ин ки ба шабака. Ва чӣ тавре ки мебинед ман дар ин қисми аз хона ҳам дорам боз макон барои пайваст кардан ба қувваи барқ ҳамин хел аст. Ва дар ин тараф ҳам ман дорам ин гуна симҳоро ки метавонам ки ҳамаи дастгоҳи компютери худро ба қувваи барқ пайваст кунам. Ин буд ду. Ва сеюм ин ном дорад эргономика ки чӣ тавре ки мебинед ман дар ин ҷо дорам ин стулро барои истодан ва ин бошад мизи кории ман аст ки ба ман кӯмак мерасонад ба дараҷаи максималӣ маҳсулнок бошам. Ва чӣ тавре ки мебинед ман метавонам ки бо тариқи як тугмаро зер кардан инро аз ҷояш хезонам. Ва чаро ки ин муҳим аст? Чунки вақте ки инсон бисёре бад нишаст, ин хелам зарари калон дорад барои саломатии шумо ва ҳам метавонад ки дар маҳсулнокии шумо албатта ки зарари худро ё ки таъсири худро расонад. Вақте ки ман ин тугмаро зер кардам, ҳамин мизи кори ман тариқи автоматӣ аз ҷояш мехезад. Ман метавонам ки бале рост истода кор кунам. Ва дигар чизе ки шумо мебинед ин аст ки ман харидорӣ кардам. Вақте ки ман кор мекунам бояд ки бале роҳ гардам то ки саломатии ман дар ҷои аввал истад. Ва дигар ин ки хеле муҳим аст ки вақте ки ту меистӣ бояд ки тақрибан як 15-20 сантиметр ҳамин монитор аз чашмони ту бояд масофа дошта бошад, чунки саломатии туда албатта ки зарари худашро мерасонад. Ва дигар ин ки шумо агар ки бубинед ки мисол ҳаракат кунед ки он на поёни поён бошад, чунки шумо ин тавр нигоҳ накунед ва на баланди баланд бошад то ки шумо ин хел нигоҳ накунед. Ва ҳамин гуна аз чашмонатон каме ҳам бошад поёнтар бошад монитор то ки бале яъне ягон мушкил наорад. Ва дигар хубии монитори ман он аст ки ман метавонам ки онро бузург кунам ё ки боло барам ва ё ки боз агар писанд наомад онро бале поён мефарорам то ки яъне саломатии ман дар ҷои аввал истад. Ва дигар ин ки ман мехоҳам дар мавриди бале клавиатура ё ин ки сафҳакалит суҳбат кунам. Ва вақте ки шумо бо клавиатура сару кор доред, ҳаракат кунед ки дастонатон агар ки яъне бисёре бад наистанд, чунки агар ки ин тавр аз клавиатура дур истад, метавонад ки барои дастонатон ҳам зарари худро расонад. Ва маҳз барои ҳамин ман инро дар ин ҷо гузоштам то ки дастонам ҳам бе ягон мушкилӣ кор кунам ва бале маро хаста накунад. Ва бале яъне ин буд се тавсияе ки ман имрӯз ба шумо додам. Як аз онҳо ном дорад ҳарорат ва намии хона ё ки офиси кориятон. Дигар ин шабакаи симӣ, маконе бошад ки ба интернет пайваст карда тавони компютери худро симӣ. Ва дигар ин ки эргономика ки дар борааш суҳбат кардем. Ва биёед аз ҳама охир дар мавриди ин стол суҳбат кунам ки ин Marcus Chair аст аз ширкати
айкия ва вақте ки ман дар он мешинам, дар ин ҷо метавонад ки миёни манро ҳам ҳимоя кунад вақти истодам. ва бале, яъне боз гуфтам ки ҳама ин корҳо барои умуман мутахассисони IT, барои дилхоҳ одамоне ки корҳои офисӣ мекунанд муҳим аст инҳо ва саломатии ту бояд дар ҷои аввал истад. Ва албатта ки мо наметавонем ки ин мизикориро ба ин мизикорӣ муқоиса кунем, чунки ин мизикорӣ баъд аз ҳамин 30 дақиқа ёки 40 дақиқа максимум 1 соат нишастан дар кор кардан метавонад ки саломатии манро бад кунад ё ки ман худро хеле бад ҳис мекунам. Ва бале, ин буд дарси омода кардаи ман дар мавриди омодасозии фазои корӣ аз курси ITF+ тоҷикӣ.